Бародаро, планшет пачка, гӯш кунем, бародаро, планшет навай доставкаш мекунем, пачка, пачка. Ина планшет, ина, бародаро, чехолаш, ина клавиатураш, ина мышкаш, ина подставкаш, ина зарядникаш, ҳама чӣ дора пачка, ина ручка, ҳама чӣ дора, бародаро. Телефон пачка ба нархи арзон, бародаро. Ина кадомтон бихарен. Адресои мо: центри Қирғана, бозори Фаровон, дукони 84. Бародар ай Сарбанд омад, як планшети кӯҳна дошт, болошун буд, як планшети пачкаш додум. Бачаҳои Сарбанд, лайкора бизанед, подписаться кунед, поделиться кунед. Як планшети кӯҳнаш ҳисоб кардам, болошун буд, планшети пачкаш додум. Ина бачаҳои Сарбанд, бачаҳои Сарбанд, чӣ гуфтанӣ? Биям бигирем. Ина бачаҳои Сарбанд, бием бигирем. Телефони кӯҳна дорӣ, планшет мегирӣ, планшети кӯҳна дорӣ, телефон мегирӣ, алиш болошун, любой кора мекунем. Адресои мо: центри Қирған, дар бозори Фаровон, дукони 84. Ина дидем, бародаро, планшетҳои зур зур овардагем. Кадомтон барои бачаҳотон планшет мегирем, бинна, бародаро. Хона медоре, бача телефон тами қапағамад мета, не, планшета даст мети, дигар тамом қаб мекуна. Ина бием, бародаро, марҳамат. Адресои мо: центри Қирғанай, бозори Фаровон, дукони 84. Магазини мо то соатҳои 11 шава доставка мекунем, бародаро, то соатҳои 11 шава доставка бепулай. Ина, бародаро, бием, марҳамат. Центри Қирған, дар магазини мо, бозори Фаровон, дукони 84. Ҳамаи модели телефона арзон мекунем, метамтон, бо плюс телефонои канатон ҳисоб мекунем, телефонои пачка мегирем. Я хеле планшет кардем, барои бачаша мегира зора. Ина, бародаро, бин, марҳамат. Бозори Фаровон, дукони 84, я ҳашт я чор, 84. Ина, бародаро, марҳамат. Хеле.